салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. ҳоло яке аз мавзӯъҳои асосие ки миёни истифодабарандагони шабакаҳои маҷозӣ ба қавле мӯд шудааст, медонед чӣ далел аст? аллакай мо ба даври сеюми марҳилаи гурӯҳии чемпионати аврупо расидем. кулли мунтахабҳо дубозигии худро барпо карданд ва таи 2-3 рӯз пас маълум мегардад ки кадом дастаҳо ба марҳилаи плей-офф мебароянд. мавзӯи гуфтагиамон ин аст ки шумо медонед ки ҳоло нишонзани беҳтарини ҳамин чемпионат кӣ аст? ҷомеаи футболӣ барои ин номи нав пайдо карданд ва дар рӯйхатҳои ғайрирасмӣ пеш аз исми Роналдову Патрик Шик калимаи автоголро навиштанд. яъне автогол бо 5 гол дар мавқеи аввал ва ҳамин тавр Патрик Шику Криштиану Роналду бо 3 голӣ мавқеи дуюмро ишғол карданд. мо қаблан дар чемпионатҳо ва он ҳам дар ду давр шоҳиди ин қадар автогол нашуда будем. ҳоло бошад бо гузораи ҳамагӣ ду давр бачаҳои Аврупо ба дарвозаҳои худ 5 гол заданд. аввалин шуда Мерих Демирал аз мунтахаби Туркия ба дарвозаи худ гол зад. баъдан дарвозабони Полша Войцех Шесни, пасон Мац Хумерс аз мунтахаби Олмон, баъдан дар як бозӣ ду футболбози мунтахаби Португалия Рубен Диаш ва Рафаэл Герейро ба дарвозаҳои худ гол заданд. албатта онҳо хоҳишан голҳоро ба дарвозаи худ ворид насохтанд, аммо гумонам аз ҳама методи осони голзанӣ ин ба дарвозаи худ гол задан аст. ҳоло бошад рӯйхати расмии нишонзанҳои беҳтарини мусобиқаро Патрик Шик аз Чехия ва Криштиану Роналдо аз Португалия ишғол карданд ки ҳар ду аз лидери рӯйхат ду голӣ кам доранд. чӣ хел аз футболбози нав кашфшудаи Евро 5 гол. дар бозии миёни мунтахабҳои Аргентина ва Уругвай дар доираи рақобатҳои гурӯҳии Копа Америка як ба истилоҳ эпизоди аҷибе ба миён омад. бозӣ дар яке аз майдонҳои пойтахти Бразилия баргузор шуд ва ҳангоми пахши мустақим мардум навореро тамошо карданд ки он ҷо як мухлиси Месси аз Бразилия дар пушти худ тавассути холкӯбӣ ва ё ба истилоҳ татуировка расми Мессиро кашидааст ки он ҷо Месси пироҳани худро ба минбари мухлисон нишон медиҳад. ин расми хеле машҳур аст ки соли 2017 Месси дар бозӣ бо Реал ва он ҳам дар майдони Сантьяго Бернабеу гол зад ва ҷониби мухлисони душмани азалии Барселона пироҳани худро бадар карду рӯбарӯи мухлисон ба намоиш гузошт. ин акс ҳоло дар саҳифаҳои маҷозии фазои футболии фаросӯи Уқёнус чарх мезанад. ҳатто кор то ҷое расид ки худи Месси ба шарҳи ин мавзӯъ ҳамроҳ шавад. дар яке аз саҳифаҳои Инстаграм ки мавзӯъҳои варзиширо пайгирӣ мекунад, шумораи обуначиҳояш ба 218 миллион нафар расидааст. Месси доир ба ин акс ворид шуду навишт ки беҳтарин холкӯбӣ ба ман писанд омад, мехоҳам бо ӯ вохӯрам ва соядаст гузорам, навиштааст Месси. албатта ин бача бо намоиши расми Месси дар пушти худ ҳоло шӯҳрат пайдо кард, аммо дар бозиҳои миёни Бразилия ва Аргентина ба аҳволаш дилам месӯзад. Эден Азар рӯбарӯи кулли ҷаҳониён мардонавор гуфт ки ман дигар Азари қаблӣ нестам. инам дар ҳошияи нав ба майдон баромаданҳои ӯ баъди ба қавле шикасту рехтҳои зиёде гуфта шуд. ӯ гуфтааст ки ман ҳеҷ гоҳ ба худ шубҳа надорам, аммо суоли ҳамешагӣ ин аст ки оё ман ба таври 100% барои баромадан ба майдон омода ҳастам. ман 3 маротиба аз сохли поям осеб бардоштам ва ман дигар Азари 10 сол қабл нестам. ман худ медонам ки вақте дар ҳолати хуби варзишӣ ҳастам, дар майдон ба чӣ кор қодирам ва болои ин кор мекунам. ман ин навбат дар ҳайати асосӣ ба майдон мебароям, вале медонам ки дар сатҳи олӣ бозӣ карда наметавонам, гуфтааст Эден Азар. бо ин гуфтаҳояш Азар дар бозори трансферӣ нархи худро боз поёнтар бурд. акнун Реалро мебояд ӯро ба касе ҳамин хел тӯҳфа кунад. пеш аз бозии мунтахабҳои Фаронса ва Португалия нишасти матбуотӣ баргузор шуд ва аз футболбозони Фаронса дар бораи Роналду пурсиданд. Антуан Гризман ки дар қиблоли Месси яке аз рақибони футболии Роналду дар чемпионати Испания ба ҳисоб мерафт, дар бораи ӯ андешаи худро баён кард. ӯ гуфтааст ки ӯ ҳамаи моро ҳайрон мекунад. ӯ беҳтарин бозигар ва истеъдоди фавқулода дорад. ӯ мисли ҳамешагӣ гол мезанад, ба пои чап, ба пои рост, бо сар. ӯ намунаи ибрат барои тақлид кардан ва образи асосии футболӣ барои онҳое аст ки нав барои футбол медароянд, гуфтааст Антуан Гризман. ин гуфтаҳои Гризман ҳамчун футболбози касбӣ нисбати як футболбози дигар аст ва гумонам чизи дигаре ки тавсифҳои ӯро нисбати Роналду рӯшантар мекунад, ин тарс аст. ҳар касе пеш аз бозӣ Роналдуро танқид кард, рӯзи бозӣ 3 гол аз ҷониби ӯ хӯрд. Гризман ку намехоҳад Роналду 3 гол занад.
бархурди бузургони футбол дар саҳифаҳои иҷтимоӣ одатан дар саҳифаҳои иҷтимоӣ варзишгарони фазои ММА бештар ба бархурд дучор мешаванд, аммо ин навбат мо шоҳиди бархурде ки намедонем шӯхӣ буд ё ҷиддӣ гаштем. Серхио Рамос, собиқ футболбози дастаи Реал Мадрид, дар мавриди ояндааш ҳарф зад ва он ҷо гуфт ки Севилия яке аз дастаҳое аст ки дар қалби ман ҷойгоҳи махсус дорад, аммо ман хулосаи худро то ҳол набаровардам. баъди рафтан аз Реал барои худ дастаи арзанда мекобам. дар мавриди Барселона ҳаминро мегӯям ки ҷавобам қатъиян не аст. номумкин аст маро бо пираҳани нилунорӣ тасаввур кардан, гуфтааст Серхио Рамос. ин сухан албатта ки ба миллионҳо мухлиси Барса не, ақаллан ба 1000 сахт мерасидагист. Роналдинои дастонро мисле ки гуфтаҳои Рамос хуш наёмад ва дар саҳифаи худ Рамосро ишора карда як аксеро ки дар он ӯ Рамос ҳастанд гузошту навишт ки Рамос салом, ин шомро ёд дорӣ? Роналдино ба Рамос яке аз шабҳои моҳи октябри соли 2006ро ёдоварӣ кард ки дар он бозӣ Роналдино бо бозиҳои фавқулодааш ҳамаро ҳайрон сохта буд ва Рамос низ қурбонии яке аз ҳила ё ба истилоҳ финтҳои бразилӣ гашта буд. Серхио Рамос баъдан ҷавоберо дод ки гумонам дигар Роналдино бояд ҳеҷ сухане накунад. ӯ навиштааст ки бале ёд дорам, вале шоми бадтар аз чанд моҳи ин бозӣ хотирмонтар буд. инро Рамос навишту акси ҳамон сол чемпионшавии Реалро дар Ла Лига гузошт ки он сол ҳар дуи дастаҳо 76 голӣ доштанд, аммо бо таносуби голҳо Реал аз 30-умин чемпиониаш истиқбол гирифта буд. мухлисони Реал ҷавоби Рамосро бо Роналдино бо як шиоре ҳоло мисли вирус ҳамаи ҷо паҳн мекунанд: ҷавоби арзандаи капитан. мегӯям бо қарз тиҷорат накушо ки оқибати хуб надорад, аммо ин гап ба Барселона рабте надорад. ассамблеяи генералии Барселона пешниҳоди бостамвили қарзи 525 миллион евроро тасдиқ кард. даста ба нақша гирифтааст ки моҳи августи соли 2022 бо як ё якчанд операторони мӯътадили бозори молиявӣ тавассути бонки сармоягузории Goldman Sachs барои қонеъ кардани ниёзҳои молиявии худ созишнома имзо кунад. ноиби президенти Барса оид ба масъалаҳои иқтисодӣ Эдуард Ромеу тавзеҳ дод ки қарзи пешакии тасҳиҳшуда бо 144 миллиард евро расидааст ва эҳтимолан боз ҳамаш афзоиш ёбад. вай таъкид кард ки ковид барои ҳама чиз гунаҳгор нест ва аз пештар бад шуда буд. клуб амалиёти то 15 соларо бо 3% пешниҳод мекунад. президенти Барса Жоан Лапорта дар посух бо саволҳои аъзои клуб таъкид кард ки қарз барои он лозим аст ки ба клуб танаффус дода шавад ва аз ҷайби аъзои клуб чизе нагирад. ҳамин тариқ Барса аз бонки Goldman Sachs барои 15 сол бо фоизи 3% 525 миллион евро қарз талаб мекунад. маблағ барои пардохти як қисми қарзи клуб ва пардохт кардани вонбаргҳо дар ҳаҷми $200 миллион сарф хоҳад шуд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.